дар Tojikiston адвокатҳо дар бештари ҳолатҳо ба судҳо маслиҳат мекунанд ва байни ҳам аз рӯи ҳам масъалаи ҳамдигарӣ қарор қабул мекунанд. онҳо мустақиман ягон корро ба анҷом расонид наметавонанд. аксарияти онҳо адвокат кор кардан метавон, лекин монеа аз тарафи судо, аз тарафи прокуратура бисёр аст. вай дар ин хел кушод қонун чӣ меган, чтобы его права его полне права наметан. инҷо хел худатон медонед ки фақат шиноси хиштабору ҳамин кору куди ҳамаш мегӯянд. умуман адвокат дар инҷа ранги поштальёне, ҳамин хел гапа мебара меёра ба ҳамун судшаванда ёки маҳкумшуда боша мебара меёра, дигар ягон рола бозӣ намекунад. инҷа дар Тоҷикистон адвокат дурӯғ аст, ягон кора бозӣ намекунад, ягон кора ҳал намекунад. ҳамин қадар мегӯянд ки ой тариб не ки адвокат ягон кора буд намекунад. умуман ба назари ман бисёртар суд ҳал мекунад. ба фикри ман ҳамин аст. кушоду рӯшан гӯем, дар мо он қадар не, лекин адвокатои хориҷӣ метавонанд корро буд кунанд. барои чӣ дар мо не? дар мо ман фикр мекунам не, чунки ин корро прокурору суду ва ё ба фикрам онҳо ҳал мекунанд. аммо вақте ки фармон мешавад ки ҳамин судшаванда ҳамин хел ҳукм бароварда шавад, асосан инҷа ҳамун гапи прокурор аст, на суд, на муфаттишои МВД ягон чӣ рола бозӣ намекунад. ҳамун прокурор чӣ гап бигӯяд, гапи ҳамун аст. 20 соламта ҳамин хел мераванд, 20 сол мегиранд, ҳамун маҳкум шуда, 10 соламтан ҳамин хел мешавад, 5 соламтан ҳамин хел мешавад. ягон майда рол бозӣ намекунад. агар ки 1000 факти рақаме ки асл боша, ҳамин далелои аниқ дошта боша, ягон фоида наметавад. вақте қонун дар ҷояш аст, аз болои адвокат ҳам аз болои судам назорат меравад, чӣ хел онҳо корро иҷро намекунанд. вақте ки қонун ҳаст, албатта иҷро мекунанд. адвокатҳое ҳастанд ки камтар тарафи минуса ҳам доранд ки кори худро на он қадар беҳтар иҷро карда метавонанд. ҳастанд адвокатҳо ки бисёр аст, адвокатҳои хубам ҳаст ки корашонро бисёр ҳам аъло иҷро мекунанд.